салом алейкум дӯстони азиз, сазаи нағзаи саломатиё хубай хушхабар дорум. Дар Алишоп ҳар он чизе ки мебинен 50 сомон штагай. Чи брукай, курткай, свитрай, ҳар он чизе ки ҳаст хулас 50 сомон. Успет кунен биёин духтаро бозори Корвон тарафи Тило бозор даҳм дарвоза инами ноливой қатор якум одам мешава. Нигоҳ кунен чихе курткачакҳои беусняки фасон, инахе двойко, анай бруко ҳамаш 50 сомон штагай. Инаи тарафа бинен охе чихе хушрӯай интихоб. Бори новинка омад духтарако, аксияи беҳтарин дар Алишоп. Нигоҳ кунен инам ино аз синфи 7 сар мешава размерош то размерои калона. Ина нигоҳ кунен ҳама қазура ибрукора бинен ҳамаш бори новинка ё аз татка нестан духтаро. Аксия эълон кардагиан чанд суми? 50 сомон. Ина. Чи нахи дона 50 сомон, чи нахи оптои 50 сомон. Марҳамат кунед шитобен. Ина ҳам начосдор доран, ҳам беначос. Тамошобинон беҳтарин вариант 50 сомон доставка доран. Ина касоне ки омада наметонанд нависен чон доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даҳм дарвоза ноливой қатор Алишоп ҳатман биёен. Иҷода на танҳо брюк, иҷода инчунинам свитрои хушрӯ астай барои мисол размерои калон, на двойкои хушрӯ астай барои кӯдако ҳамаш 50 сомонӣ. Ҳозир брукои размерои калона нишон додем тамошобино. Инчунин размерои майдаям астай барои мактабачо. Ина нигоҳ кунен ҳам вариантҳои школниш астай, ҳам ҷинсовкои фасон доранд. 50 сомон бовар мекунен духтаро. Аксияи беҳтарин ило 150 сома бруканд ки ҳозир Алишопда 50 сомон штагай. Ҳам нахи дона 50 сом, ҳам оптовия дона оптови 50 сомонӣ. Ҷада брижои начосдори хушрӯам доранд, размерои калон, размерои майда ҳамаш 50 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даҳм дарвоза ноливой қатор тамошобино. Ира бинен охи интихоба бинен чихе бисёрай. Инами ина иҷада бо худиё ҳастай, двойкоҳо ҳастай, жимпирако ҳастай. Ҳамаш 50 сомонӣ дар Алишоп. Страничкаи хучон отметит кардагим духтаро будроен бо подписатсия кунен тамошобинони азиз. Ҳатман тез аксия доранд, аз новинкошонам қафо намонен. Духтаро нигоҳ кунен Алишопда ҳамаи чи 50 сомонӣ шидагай успет кунен. Курткачаи фасона диден ҳам духтаронаш астай, ҳам писаронаш астай. Ҳамаи ҳамино сифатҳои беҳтаринанд духтаро. 50 сомон ира бинен. Ина размерои майдаям астай, размерои калонам астай, нихе двойко, безрукавко ҳамаш 50 сомонӣ успет кунен тамошобино биёен Алишоп. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даҳм дарвоза ноливой қатор. Доставкаам доранд. Касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен доставкатон мекунанд. Фасонии курткачара бинен. Ина чанд цветш бо ҳастай ҳамаи ҳамино 50 сомон. Ина бо брук ваёшона бинен двойкошона ям 50 сомон. Хулас биёен бо айпеш бинен. Аксияи навбатӣ рафтистай дар Алишоп тамошобино нигоҳ кунен охи. Беҳтарин актиора тез иҷода пешниҳод мекунанд. Хитон медонен аллакай бо ба ҳар ҳол ина бори новинкашон омадай нигоҳ кунен 50 сомон ҳама намуди курткои фасона 50 сомонӣ кардагиан. Ҳам духтарона дора, ҳам писарона. Бинен чихе хушрӯчай. Куртка аҷоиботай ҳозир ина муштариё аллакай харидорӣ кардастиян. Розие на ай нархо. Бинен нархои беҳтарин. Ина 50 сомон духтаракода бинен чихе ғалсака ки хушрӯ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даҳм дарвоза ноливой қатор Алишоп страничкашона отметит мекунам.